салом алейкум ҳамҷиёрони азиз, аъзои гурӯҳи ангур ва боғ. Қарор дорем дар боғи миллии вилояти Суғд ва ба навор гирифта истодем мо зардолӯи магадорро. Магадоре ки аз ниҳолашо аз Туркия равон кардагӣ. Акаи мунаввари мо. ин зардолӯи пешпазак будааст. дар ҳақиқат аллакай дар вилояти Суғд пухта истодааст. мебинед. вақте ки бисёр мебандаду шумо кам намекунед, ан ин хеле майда мешавад. инро кам кардан дар кор. ин ҳам нимаша буридам, инҷоша бинед калонтару омадану кашва майда шудагӣ. ина кам кардан дар кор. аз ҷиҳати бисёр мана ин ҷое ки кам бастагӣ калон шудагӣ бинед. ана ҷое ки бисёр бастагӣ ана хем майда шудагӣ бинед. ана ин зардолӯи магадор. магадор агар дар шаҳртӯз шинонед, ин мумкин 30 сомон равад да. магадор. ҳамҷиёрони азиз, мана ин 3 солами 3 солагиша баст аст. зардолӯи магадор. магадор. хай акун мо аин зардолӯ мебиёрем. хоҳишмандон дар вилояти Суғд мана ҳамирӯз аллакай пухта аст. ирӯз чанд 20 май дар шаҳртӯз бошад. боварӣ дорам ки 15 рӯз пеш мепазаду ба фурӯш мебарояд. ана бинед чӣ қадар бисёр дорад. мо байнаш пиёз хоридем. ҳозир дар бори пиёз бо гап мезанам. мана бинед чӣ қадар бисёр бастагӣ майда чахудаш. магадор. агар шумо аз мо дархост кунед, ин магадорро ба шумо мо мебиёрем. ҳамҷиёрони азиз, мана ин зардолӯи боғи магадор. дар паноҳи худо бошед. намонед ки ин хел зардолотон бандад, барои ки набинед дар ҳамин ҷо бастагӣ ин қадар майда шудагӣ. инро ки як тоқа бастагӣ, инро бинед чӣ калон шудагӣ. ҳана дар бораи пиёз гап мезанем. дина ба ман як вақте ман писта шинонед мегуфтам, юнус ба гумонам ё юнусов бисёр эътироз кардан ки ирод гирифтан ки дар натиҷаи ташвиқоти ман оиди писта шинондан дар қумсангир садҳо гектар заминро пиёз накориданду пур аз қамишзор шудааст. қамишро қумсангирӣ деҳқон нест накардаасту айбдор ман. қамишзор шудааст. дар бораи пиёз 50 дирҳам шудааст оптам. ин ба мани шумо истеъмол кунанд бисёр нағз арзон шавад, кайф карда мехӯрем харида. деҳқон намекорад ку дигар. деҳқон дигар ман деҳқон гап задам мегӯяд ман безор дигар пиёз намекорам мегӯяд. ман гуфтам шумо бояд дар сахони халқа пур кунед. як деҳқонаш гуфт ки мо чӣ? мо обязан негуфт. мо гуфт якум очират бояд бизнес гуфт пул кор кунем. манам хе пиёзо хоб ягон кас намехарад. чунки Россия накашид. Россия пури пиёз шудагӣ. Ӯзбекистон пури пиёз. мо вақте мегӯям ки писта шинонед, писта иҷоба нест, як дута ба ақл биромада ҷанҷол мекунанд ки не пиёз корад. 50 дирҳам шудааст пиёз. ако барои халқ нест, вай деҳқон паго пиёз намекорад. 50 дирҳам бояд ки на деҳқон зарар бинад, на истеъмол кунанда. нархи миёна равад ки кисаи деҳқон ҳам пул биёяд. ва киси деҳқон ки пул наомад, мо вақта мо хуш истеъмол кунанд хурдан мегирем, деҳқон соли дига мекорад намекорад. барои ин чӣ кор кардан дар кор? деҳқон бояд ки бо бозор зич алоқамандӣ дошта бошаду деҳқон бозорро чӣ кунад? анализ карда истодад, донад ки чиро мекорад, чиро не. ана ҳамҷиёрони азиз, хай ин гап бисёр мешавад. дар паноҳи худо бошед. мана ин зардолӯи магадор буд. аз мо заказ кунед, мо ин зардолӯро ба шумо дастрас мекунем. дар шаҳртӯз бошад, агар ин 20 сум 30 сум аллакай мерафт. ҳамаш бо Россия меравад бо воситаи самолёт. дар паноҳи худо бошед.